намоишгоҳи фурӯши китоб дар боғи устод Рудакии шаҳри Душанбе. дар ин намоишгоҳ муассисаҳои табу нашри кишвар 160 номгӯи китобро бо теъдоди 25 000 пешкаши сокинон намуданд. нашриёти адиб низ бо намуна аз китобҳои чопшудаи тозанашри худ ширкат кард ва дар ин намоишгоҳ бо 30% тахфиф китобҳо пешкаши хонандагон шуданд. осори адибони классику муосир, китобҳои дарсӣ барои хонандагони макотиби кишвар ва адабиёти кӯдакона дар намоишгоҳ ба маъраз гузошта шуд. 2 адад китоб харидам. Шеъро аз устоди Латофат ва Оби зериях аз устоди Ато Ҳамдам. Китобҳо бо тахфифи 10% пешниҳод шудааст ва аз дигар фурӯши китобҳои дигар ҷойҳо ба кулли фарқ мекунад. бо ин вуҷуд ҳузури сокинон дар намоишгоҳи фурӯши китоб камранг ба назар мерасид, ки ин боиси нигаронии бархе фурӯшандаву муаллифони китоб гашт. кору нодуруст монданд. Бояд ки тамоми корхонаҳо, мактабҳо ҳама ҷо бояд омода иштирок мекард. Ана ин мардуми бечора одаме ки китоб нависаданд, нашриётҳо имрӯз дароз дар офтоб қоқ шуда истоданд. ҳарчанд оқои Тоҳирӣ барои ҷалби дӯстдорони китоб хоҳони тарғибу ташвиқи дурусту бештар шуд, намояндагони Вазорати фарҳанг, ки ташкилкунандаи ин намоишгоҳ ҳастанд, гуфтанд аз чанд рӯз пеш тариқи расонаҳо мардумро хабардор карда буданд. вазъи китобу китобхонӣ ва мушкили молии идораҳои табу нашр аз масъалаҳоест, ки борҳо мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифтааст. бозори китоб ва харидору ниёзманд ки вуҷуд дошта бошад, табиатан китобҳои хубтару беҳтар бо нашри босифаттар пешниҳод хоҳад шуд. ин як раванди мутақобил аст. як нашриёт наметавонад бедаромад ҳамхеле китоб чоп кунад ва агар хонанда надошта бошад, агар маблағи зарурӣ дастрас накунад, китоби хуб пешниҳод кунад. ин чорабинӣ ба муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон баргузор шуда, масъулон гуфтанд, ки ҳадаф аз он дастрасӣ ба китоби нисбатан арзон мебошад.